Бародаро ҳамада салом алейкум. Имрӯз тамошо мекунем як чанд видеоҳое ки автори видео мегӯянд ки ин видео роста ягон ҷои монтажа дурӯғ дигараш нестай. Бози тамошо мекунем ҳамроҳи шумо ва пешакӣ мегӯям ки баъзе видеоҳо хеле ҳам тарснока. Агар одамое бошанд ки битарсанд кинои ужасиву ҳам хеле чизоро тамошо карда натавонанд, илтимос тамошо накунед, бикшин видеоро просто буроед. Одамое бошанд ки завқ дошта бошанд, марҳамат бародаро тамошо мекунем, ҳамроҳи шумо анализ мегзаронем, яъне ки точнее анализ шумо мегзаронем. Мане дар комментария бинависед ки кадом видео ба назари шумо чӣ гунае, кадом ями ростай ва кадомаш не. Ҳатто ушто ки видео интереснае, иш гарантияш қатъи. Хуш омадем бародаро ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Рафтем. Агар та Америка рафтанӣ бошӣ, не ки надонӣ ки чӣ хел документ лозима, куҷо муроҷиат кунӣ ва аввал ай чӣ сар кунӣ ва чӣ кор кунӣ ки визат битан. Ба ин кор номерое ки дар рӯи экран мебинӣ ба ту ёрдам мерасонад. Фирма барои бо шумо суҳбат кардан, фаҳмондан, совет додан аз шумо пул намегиранд. Танҳо вақти ҳаққи хизматшона мегиранд ки ҳама ҳуҷҷатҳои шуморо барои гирифтани виза тахт мекунанд ва шуморо ҳама маълумотҳои лозимаро метаҳанд. Ва ногуфта намонад бародаро ки ҳаққи хизмати ин ширкат ба муқоиса бо дигар ҳамеи ширкатҳое ки ба ҳамин кор сару кор доранд 2-3 маротиба арзонтаре. Номерои ки дар рӯи экран мебинем бародаро занг занен ва ба шумо роҳи сафед ба Амрико ва ба дӯстдорои варзиш гуфтанем ки дар тамоми бозингари ҷанговар шумо метавонед ки ба ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардагиа бигзарен, регистратсия кунен, ба промокоди Шарипов бонус ба даст биёрен ва сум бурд кунен. Ссилка дар комментария закрепит кардагиа фаромӯш намекунем ки ба наздики бои Ҳабиб Нурмагомедов. Так что шанс ай даст надиҳед. Як моҳие ки дар Филиппини қабидагиян дар иҷа интереснигӣ чие ки бародаро ами танаи моҳӣ при татуировка не мисол нарафта ягон ҷо хича татуироват накарда чӣ гуна дар танаи ӯ татуировка пайдо шудагия. Баъзе одам мегӯянд ки ҳар банкаву қитиёе ки дар дуруни овай дар танаи аму часпидиян, масалан қолаби ҳам мондагия, барои ҳам дар танаи ӯ ҳам хел татуировка пайдо шудая. Дар натиҷа хорошо агари хел боша, якум ки чӣ ба ҳамаи моҳиё дар қитӣ начаспид, якум дуюм ин ки чӣ баъд ӯ қитиё банавбат дар тамоми баданаш часпидан, яъне ки дар куҷо кор мекард, ягон консервни заводи ямон ягон ҷо ки таҳисоб афкун консервни завод доштан, ин рафта ҳамҷо кор мекарда, шояд дар дуруи қитиё хоб мерафта ки қитиё дар танаро часпидан при татуировка шудая. Да что ты, черт побери, такое несешь? Намедонам бародаро ки чӣ гуна кай бугӯ ҳо як қитӣ часпида паяш қолаб шуда, яъне ки бадани моҳӣ покизам хеле расм дора ва бо ҳама аҷоибиш ие ки ҳарф ҳам аст, яъне ки чизи нависондагия чия ҳеҷ ка намедонад ки ба кадом лавзе чие. Шумо агар бародаро ки мумкин бифаҳмед ягон кас лавзе меяд, дар комментария бинависед ки чӣ нависондагия танаемда. Tocando el corazón venga ahí a la de Dios, ahí, pero ojo, algún vaquero. ¿Dónde? No, pilla. Espérate. Ey, marica, pero ey, está pequeño. No, cálmala. Espérate que si se acerca, marica. Ve, uy, esa animada, vale. Ey, ojo, marica. Ey, ojo, vitico. Ey, marica. چه هستم باردار در کامنتر بنویسید که کی ترسید. چه که دیدیم باردار یک چی اومده است. اگر بگیم که آدمایی و چمخی کرده در کامیرا اشتو بترسونه، نه باردار این فیگورش با آدم مانند نیست تماما. چیه رنگ آدم را میگرده یا که رنگ میمون را میگرده، نه که برای که میمون باشه سلیش که مایده بده. برای آدم بدنم این قدر آدم مایده مثال اولجی را گردون نیست. نمودش تماما نه آدم دامونده نه میمون دامونده. متاسفانه ما وزیر دنم میتونی برای که ویدیو 10 سال ویدیو پیشینه کچ استاش بیزی بای دندون داره
дандон рӯш бо мӯҳ дорад, тамоман на даму одам монанда мегӯяд, на дам маймун. Ман ҳайда будам бардора, ман намедонам ин кор рост ё ки дурӯғай. Ман надидам то ичина. Мегуфтанд ки аҷинаам хелияй, яъне ки майда акай мӯҳ дорам хел раҳм карда. Бардора ба фикри шумо чие? Дар комментария бинависед. Бардора бисёр чизое ҳастае ки одамо барои худшона популярӣ кардан ё ки мисол намедонам сайтшона пеш бурдан ё ки просто дар байни одамо шумиха мехезонанд, баъд тамошо мекунанд, чӣ хел одамо обсуждат мекунанд, мумкин кайфшона ба он бигиранд. Инами гуна расмо дар интернет пайдо шид ва бисёриҳо гуфтанд ки ин чизои аҷоибае ки дар бозира пайдо шудагиай, ягон инопланетянина, ягон чияи мисол байни одамода уже савол ба миён омад. А дар асл бародаро и ҳайкал буд. А видеое ки бародаро ҳозир тамошо мекунем, ишам қинай фикр кардан, дурӯғ будан ё ин ки рост буданаш барои оне ки як одам дига коргароро ба навор гирифтестай ва дар задни план дида мешавад ки як чизи сиёҳ, албатта ба одам монанд нестай, фигураш дига хеле тез мегзарад ва одаме ки камера кардаиста буд сир мекунад, қибаш меравад, не ки намебошад. бале видеоам качествоаш безебе барое ки 10 сол пеш ба навор гирифтаги, албатта ки дар он вақт и телефонҳое ки 40-20 камера дорад дар пушташ хеле набуд. Бародаро дар ҳамин ҷо видеочаи мо ба поён мерасад ва мегзарем ба салом, паём, шӯхӣ, прикол, хеле чизо. бародарони азиз, ба шумо дорои гиҳӯиро тавсия медиҳам мепедуме паста барои бақувват кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки кӯдакдор намешанд фоиз спермаро зинда кардан, ҳамчунин барои шахсоне ки дар вақти ҳамхоба шудан беҳаракат мебошанд ва ҳамчунин барои варзишгарон тавсия дода мешавад. яке аз дороҳои гиҳӯии дигар инфренг мебошад, барои мардҳое ки занҳои худро розӣ намекунанд дар вақти ҳамхоба шудан, тез корашонро тамом мекунанд. шумо метавонед ҳамхоба шуданатонро то 45 дақиқа дароз бикунед. самиюван барои вазн гирифтан ва шахсоне ки ба варзиш машғуланд бениҳоят пешниҳоди хуб мебошад. хелба барои хунукзадагӣ, санги гурда, простатит, пешобдон, ҳамчунин ҳадиси паёмбар аст ки ба саддард даво мебошад. бародарони азиз, агар шумо хоҳед ки аз ин дорои гиҳӯӣ дастрас кунед, бо рақамое ки дар рӯи экран мебинед занг занед. имон салом акай муҳаммад, пешрави хонам. алайкум салом, раҳмат брат. короче фанди қатъи ҷураш дая маърака шидагиам, баъд ҷураҳош нӯшокии спиртӣ миёран, хурдестиам ба афанди мега амарам брезен як стакан, хош маслиҳат мекунад ки чои кабудш мерезем. афанди мехраву дарав девонагида медроя, ҳарчи парчи гуфтан мегира как то ки мастай. ба ҷураҳош меган падраналат чои кабута иқа девонагӣ кардеси, агар арақ мебуд чӣ мекардӣ? Тоҷикистон ватанам, салом акай Муҳаммад, алайкум салом. Братҷон, и афанди тира ма камтарак дига хел мехонам, што бо интереснитар шавад, хатамоз махлуд мешавад. Афанди Россия меояд, чанха кор мекуна, як рӯз мулисаҳо мехапанаш. ҳуҷҷат мепурсандаш, ғамаш метан, сараш вайрон мешавад. Короче мулисаҳоро дашно мекунам, мулисаҳоро қаршон мекунам, мегиранд депортатсияш мекунам. Баъд хонашон меояд, хонагиҳо мепурсанд ки чӣ ба иқа тез омадӣ, мега ки депортатсиям кардам. Ва мега чӣ ба, мега мулисаҳоро ахорат кардам, ба тоҷикӣ фаҳмидам. Мега чӣ ахорат кардӣ? Мега гуфтам пашол на Revix Studios гап нест ака, барои видео зинда бошӣ. Саломат бошӣ брат. Афандира пирсидиян ай ҳама кадом дандон дер мебуряд. Гуфтай дандони тиллоӣ. Бо ҷегапае ки дар баъзе вақтҳо дар баъзе одамо умуман намебуряд. Ханда тиҷӣ, Шаҳром Худойназаров. Афанди қатъи ҷураш арақ мехӯрам, пиён мешавам, ба дараи пояс шикам қатъи рафтестанд. Афанди тарафи ҷураш мега ич тарели сиса иқа дароз. Ба ҷураш поёна нигоҳ мекунад ки пояз омадеста. Мега ана лифт омад. Ҳозир мегирам мебарам. рӯзо мегзара. Ассалому алайкум ака, созин хубен? Алайкум салом, раҳмат братҷон. Дем лайк, якм просмотр, якм комментар. Салом мара ба кули мардуми мусалмон расон. Муҳаммад Авғонов. Салом алайкум ака, сози хуби тини, саломатиё кор боро созан. Алайкум салом братҷон, раҳмат. Салом аз Питер. Бабачои Куйбеш беҳтарин ака.
саломат бошед брат. Пётр Иванов, салом акай Муҳаммад, я первый просмотр. Алейкум салом, Рамад браҷон. Диловар Тураев, салом алейк Исим Шарипов, алейкум салом. Зубайдулло Худойназаров, салом акай Муҳаммад, гап нест барномаҳота, якум лайк. Алейкум салом, Рамад браҷон. Ушхон ТВ, салом алейкум, якум просмотр, якум лайк, якум комментария, беҳтарин брат. Меҳроҷ Саидов, салом акай Муҳаммад, хубен, каналтон беҳтарин аст. Алейкум салом, Рамад браҷон. Салом мара ба бачаҳои даҳана расон ва именно ба акай Миноҷ Илтимос акаҷон, саломат бошӣ, канал беҳтарин аст. Сборни клипи, салом алейкум салом, мухлиси шумо, Рамад браҷон, саломат бошӣ. Ок Хром, салом алейкум Муҳаммад, якум просмотр, якум лайк. Алейкум салом, Рамад браҷон. Абдураҳим Асроров, салом алейкум сози ака, алейкум салом, Раҳмат браҷон. Ай шумо пурсем. Абдураҳмон Раҷабов, ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Ва алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бардор, дар ҳаминҷа видео ба поён мераса. Фикр ақидамона дар комментария печат мекунем, ба тариқи лайк дизлайк нишон метиҳем ки видео ба шумо писанд омад ё ин ки не. Ва агар бихоҳем ки ай баромади видеоҳои дигар бехабар намонед, як колокольчики бемаънӣ дора YouTube ҳамонро як чапалоқ мезанем ва корро ҳал мешавад. Хайр бародаро, то видеоҳои оянда.